26 нафар сокинони ноҳияи Ҷаббор Расулов бо ҷурми шомил шудан ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ аз ҷумла терроризму экстремизм дар кофтукоп қарор доранд. Дар ин бора раиси ин ноҳия Тоҳир Қудратзода ҳангоми баргузории нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Вай таъкид кард, ки ин ҳолат боиси ташвиш буда ҳоло мақомотҳои дахлдор оид ба ин масъала ҳамарӯза корбарӣ мекунанд. ҳамчунин иттилоъ дода шуд, ки давоми соли 2021 даст ба ҷиноят задани сокинон нисбатан кам гардидааст. раиси ноҳияи Ҷаббор Расулов Тоҳир Қудратзода таъкид кард, ки соли ҷорӣ содиршавии ҷиноятҳои махсусан вазнин ба монанди куштор, қасдан расонидани зарар ба саломатӣ ва инчунин даст ба ҷиноятзадани ноболиғон аз 2-3 ҳолат то 40 адад кам гардидааст. Бобани ноболиғон 4 ҷиноят нисбат ба соли гузашта 11 адад кам. Дар ҳолати масӣ 4 адад нисбат ба соли гузашта 1 адад кам. ҷинояти куштор 2 адад нисбати соли гузашта 1 адад кам. қаллоби 13 адад нисбат ба соли гузашта 40 адад кам. дуздӣ бошад 86 адад нисбат ба соли гузашта 2 адад кам. албоши 13 адад нисбат ба соли гузашта 1 адад кам шуд. давоми соли 2021 231 нафар омӯзгорони муассисаҳои таълимии ноҳияи Ҷаббор Расулов тарки вазифа карданд. аз ин шумора 15 нафар бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифа озод шуданд. 3 нафар омӯзгорони ин ноҳия фавтиданд ва боқӣ монда аксарият ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанд. масъулини шӯъбаи маорифи ноҳия аз ин ҳолат изҳори нигаронӣ намуда таъкид карданд, ки давоми як соли охир масъалаи ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтани омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ ва тарки вазифа кардани онҳо воқеаи нав ва хеле ташвишовар буд. соли сифари гашта мана дар давоми соли хониш дар ҳақиқат аз байни омӯзгорон муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан як воқеи нав ба амал омад. локин дар баробари ин аз ҳисоби мутахассисони ҷавон 69 нафар мутахассисони ҷавон бо роҳхати вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ба кор омаданд. инчунин барои ин шумораи омӯзгорон ҷои холӣ ки монда буданд мо бо кор тамин намуданд. омӯзгороне ки дар нигоҳбинии кӯдак ки баъди 1.5 соли изофа рухсати меҳнатӣ анда буданд онҳоро ҷалб намудем. ба ҳамагон маълум аст, ки аз рӯи маълумотҳои оморӣ ҳар сол аз ҳисоби омӯзгорони ҷавон хусусан муаллимаҳо қариб 250 нафар омӯзгорон ба рухсатии ҳомиладорӣ ва нигоҳбинии кӯдак мебуранд. ҳамин ҳисоб ва 30 нафар омӯзгороне ки дар нафақа буданд ва саломатии онҳо хуб ҳастанд баргаштанд ба вазифа розигӣ доданд. аз ҳисоби ҳаминон мо имрӯз пурра ҷои холӣ ки буданд он пӯшидем. имрӯз дар муассисаи таълимии ноҳия пурра омӯзгоро басанда ҳаст, дарсҳо шуда истодааст. масъалаи дигаре, ки дар нишасти хабарии раиси ноҳияи Ҷаббор Расулов мавриди баҳсу баррасӣ қарор гирифт, ин аз фаъолият боз мондани хоҷагиҳои хукпарварӣ дар ҷамоати деҳотӣ деҳмоӣ буд. бино ба иттилои масъулин, хоҷагии мазкур соли 2021 бинобар ғайриқонунӣ кор кардан фаъолияташ пурра қатъ гардид. нисбати 4 нафар соҳибкороне, ки ба хукпарварӣ машғул буданд, маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуда ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 5 сол таъин карда шудааст. аз сабаби ғайриқонунӣ фаъолият бурданаш ӯ хонаки дар ҷамоати деҳоти деҳмоӣ ҷойгир буд, бо пурраги фаъолият қатъ карда онҷо бардошта шуд. дар ҳозира фаъолият намебарад ва дар худуди ноҳия хоҷагиҳои хукпарвар вуҷуд надорад. нишасти матбуотии раиси ноҳияи Ҷаббор Расулов наздик 1 соат давом кард. дар он беш аз 20 нафар рӯзноманигорон иштирок намуда ба раиси ноҳия наздики 25-30 суол пешниҳод намуданд. норасогии кадр дар соҳаи тандурустӣ, фарогирии аҳолӣ ба ваксинатсия, камбудиву пешравиҳои соҳаи кишоварзӣ дар ноҳия ва ба фаъолият оғоз кардани корхонаҳои саноативу бо ҷойи кори доимӣ таъмин намудани аҳолӣ аз мавзӯъҳои муҳими нишасти хабарӣ буд, ки дар гузоришҳои минбаъда матраҳ хоҳем кард. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.